خوشگیرامون میروی ای جانی من بی من مرو ای حیاتی دوستان در بوستان بی من مرو خوشگیرامون میروی ای جانی من بی من مرو ای حیاتی دوستان در بوستان بی من مرو. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Тамошобинони азиз, имрӯз нав духтарам Соро қадар зелина овардай. Ая агароти мега пеши хона чиндем ҳам хебуш хушрӯай свежи рабинен чай маълума бои қавкуро қагашниш чиндай. Анаки тамошо кунем ма чихали ирар лайфхак кардам барои ки ма да холодильникам бо доштам зелен чанд банча зелен доштам неҷада об гирифтам инам қадарш об кардам нигоҳ кунед қадарша об кардам ях хунук ана баъд зеленоро андохтам болошда инам хали пакет любой хе пакет инам хали бояд салафан катям ха пушонем шаки ҳаво назанаша овда беста ана михе маҳкам шекем инҷада мебандам ша холодильникда мемонам. Инаҷа бо булочкара сар кардам. Тамошобинони азиз, булочкаҳои ҳами плюшка инам хали сердечка мешавад. Ина нигоҳ кунед ҳамаш қариб сердечка иҷада ози бо таги пакета чӣ бошад ина таги пакета қайдигаша ёша мегӯ ҳамаша ҳам хали кунам. баъд камтарша мондам отдельно пончик мекунам. инами гудакҳои ма инам халира назебинанд инам плюшкара назебинанд сердечка шакароша бинед инаи карданаш инам хеле тинук мекунӣ шакара медозӣ хеле мепечонем хай дарозак мешавад. ма нишон метиҳам неки да канали ма ҳаста и рецептшам печонданшам ҳамаш ҳаста бо барои подписчикои нав ки и видеое ки ҳамон кадаги ма тамошо накадаги бошам булочкара тамошо кунед. беҳтаринай булочкае ки осами гудакода чиқа махбуба ширин аст. инҷа зарди тухма қати 2 қошуқ шир аралаш кардам. 1 та зарди тухма дар болои ҳамаи булочкаҳо мешакем. хоҳем сафеди тухмам бикунед қати худаш тоқа бе ҳичи хелша меша. ман сафеди тухма дар даруни ҳамаи булочка андохтагиам. зардиша надохтум сафеди хотиша андохтум меша ки бос ҳар душа дозиам хай сафедию зардира якҷоя фарқ надора. хелшам нағзе ва хелша ҳамаша мекунем дар духовка градуси 200 градусда мемонем. берунда овзои гудакҳо омадестай да влогои ма барои ма вайдайда кухни мо бо балкона иҷа тиреза дора инҷа овзои ҳамаи берун омадестай овзои паррандаҳорам омадестай таги тирезада дарахтоян майнаҳо ҳама таги ҳами тирезада чирик чирик кадистиян хай ҳамаи ҷо савзай ҳаво баҳорӣ хушрӯй ҳаст ки гармайни ки беҳад гарм. ина ҳамаша кардем ҳозир тухмакеша кидем дар духовка мемонам мепаза барое ки хела дар рӯи стол истодагӣ бадид 10 минут зиёд истода бад ҳозир мемонем мепаза бисёри бад ки иста бо шакарош мебуроя. ина тамошобинони азиз булочкаҳоро ҳамаша пухтам шудам ана михе омадан беҳад мулоима ки хушрӯйра бинед ака маззаш хали ширинакай барои гудако бисёр нағз мебинанд ки булочка ширин бошад. павидло қатӣ кардам вообще махушон нашуд булочка монд ҳамаша маҷбур вай кардем хумо хӯрдем гудако нахӯрдан.
дакудаинам хали форида ҳамун рӯз ҳам павидлодор кардам я ҳафта пеш ҳам хали шакардор ира хӯрдан ва иш монда буд. Набинед чахшро. سلام تماشابینان گرامی، ما حاضر ای بانک نو اومدیم اکازی بازارچه میریم مروژنی میخریم بعد میریم خونه. تماشابینان این هوا ما گرمه برسلت سارا گرفتم نمیشکنه استک سر خوبه استک گرفتم ای دستش اومدم رفته سمت هوای ما گرمی است که ما به تمکت شدم چیز آی ما میریم مروژنی میخریم اینا یه مروژنی نو برومده سنیکسی بده. тамошобинони азиз, имрӯз як рӯзи дигарай бо ҳаматонда салом. ҳавора бинед чӣ хел гарми хушро. ватанда тобистон. камта кор доштем биромадем ози рафтестем ба бозорча. яду чи дар кора бигирем хона меравем. Зайнаба инам дастмонае ки аяпаша гирифта мегам я сёмка ки ма нишонтим ки намешкана. таг боло мекунаш ки намешкана. қача мекада и дастмона вай бидай. оҳани ранги резине чӣ хеле аяпаша. اینا تماشابینا همه برسلت زورای که هم قصورای نمیشکنه گفتنیم ای سارا بدزده از گرفتمش سارا دا نمیتم از بیام بعد میتم یا فرموی زینب تابستانه پایانش نسک قطی ولی یاد سه روز پس نصیب کرده باشه بازار رویم шлёпка бихарам духтарамда шлёпкаи усолаш майда шуд. Не ин маҳтали чорае ки мо ҳозир бирем да шлёпка харем. Я чанд рӯз паста мерем шлёпка харем. Ина кафтаро иҷада тамошобино. Фантана уже сар додиян. Кафтароро бинед паридесиян ҷои хушрӯра ёфтиян савқина. ишон фахшрӯрае ки радужнияй танаш. нафантан қахшру савқинак пешиҷам айҷода об парида мепара бриз мекунам об кафтаро паридам гуфтам қасёмкашон кунам ки нав ҷои хушрӯ ёфта будианда кафтаро мепара тар шудӣ обозӣ ҳар рӯз мегӯ ча биё обозӣ бирем ки ҷо мерем охо обозӣ хайроқмай ки дури бадай модар ина кафтар бо омад об раду гашидай маълум ҳаста раду гашидаям поёнакаш раду гайна беҳад гарм да вақти обозӣ гидакода овшафак мекунан ҳоли чанд қашида ёдиш биромада усо фақат об мегуфтан берунда овшафак мекардан обозиам мерафтем ка ҳар рӯз намеравӣ ку гарм мешидан бақлашка қати овшафак мороженое гуфта безорум кадай як соат мороженое мега ким ки ҷо то ким ки ҷо рафтана ҳами фақат мороженое ёдиш намебироян мепаридая ай ҷо мебиромада шро шамолак пешида хали об мепара савқинак шамоли ханакак якимам ҳаво гармай худаш нағалтони чизе апаша гирифтаака инамҷа бозорчамона я бозорчаи дигари мо меҷадай ҳозирҷа медроем камегирем ядучимба мерем тамошобинони азиз зайнаб ба мақсадаш расид мороженеш гирифтем хабети гарми ҳаст ҳар рӯз ин мороженое наёфта ана мороженое мехостагиша чанд магазин да кофтем наёфтем а инамуд гирифтем
амқа арақ кадай духтари мара ҳар рӯз морожене ки яхак мехӯрм. ҳар рӯз 50 дирҳамаша мехӯрд ё 1 сомонаша рехт. ай пара чанд дирҳамаша мехӯрди яхака? дастот чиркине на 50 дирҳама دوتا میگفتم یکم کنم یه وقت شخص بدم дугона да медоди дигарше зор دست کنم ҳамара шаки ҷазир кард. қа оста мехӯра ихта соро нестай тамошобинон қати бачаам увор биёям бачаам мактаб дай соро ховай инами пушти дом мондай ҳамиҷа моҷа омадем я бурай бузурча гирифтема ха харитом инҷа бодринг чакка упарадамонисекома ха майдачӯйда картошка гирифтам картошкаи нав гирифтам 5 сомон картошкаи нав охи 5.5 сомон картошкаи кӯҳна 4.5 сомон сабзӣ наёфтам сабзишон тамом шуда будай килои сабзӣ 7 сомон шудай тамошобинон амақачи гирифтем ваюда ма ҳаққошона метам ба мебиям мехарам инҷа қарибакая хушхеза сорода мороженое мумкин нестаям духтарамда иммунитеташ пастай тез касал мешавад хай бо ҳавас мекуна гарма ята хали ҳар рӯз неву вайдада чанд рӯз як бор мехӯрад дилиш мекаша бечораи кӯдакам тоқат мекунам мумкинаш нестай тез даҳам касал мешава вай аммо хурду сразу овозош маҳкам мешавад ина тамошобинон чиз тути сиёҳ ира бинен чақай тути хушрӯ зирак нем пушти дардая духтарак омада як банка 1 литра дабуд и тутуш бо қатиқ аками ҷироғота иҷада қатиқ меган хай сахти хушрӯвай ака хидмаам мекунама оли шир надоштам ширм кам буд ҳавасам кард бо як чизи дигаш ки дилам сӯхт барои ҳавай кӯдака духтараки майдам чин духтари ман духтари калоним овардак бо чӣ хеле пушти дар мебиёранд дили ман хе ганда мешава бечуро хай ҳар хеле зиндаги одамо гирифтам ҳам хидман бо тута нағз медидам ам чанд қадам тай падизм давай датай трезада ҳастай тути сафедай меғалтадам бадам да замино ва як бурда як килёнка ё простина ягон чизи то задаки бутакиву да болош биреза ха тути ки бо ширин нест иним хали тути сиёра ман хел нағз мебинам ай ҳами солои пеш ҳам духтариём дам як ҷода буд мерафтем фақат мехӯрдем тути сиёҳ бениҳоят бу калонай ёш камтар чиден эшебни дилам сӯхт бароям духтарак ҳай қатиқшам ба мазаи ҷада ҳамин рӯз ман нав ай бозорча омадам ку пурсидам гуфтам вай дорен қатиқ мега ҳам занак фақат мега бигирен 5 сомонам 1 литраш аммо ширамози 5 сомон шудай мега бигирен қатиқи бақлашка дай вай ба мазаи инашози пурсидам да ҳамҷа гуфт надорем ба гуфтам хай чакаам буте бо чака гирифтам килои чака 14 сомон шудай ним кило чака гирифтам қа майда чӯйдаям ирӯз ғор гирифтама баъд омадам ҳозир ки ҳар бо дилам ки кашид бои духтарак овард гуфтам бехай гирам хавси хушрӯйра бини намеҷунба халаданида буда яхакай хай гирифтем баъд тамошобинон ҳозир ман овқот кардистам мош қатӣ мошу биринҷ қатӣ шилла мегем мо хали мош қатӣ мекунем ҳама ҷуда хай номи я овқота ҳар хела фаҳмидагиам ҳар кас ҳар хела мега май нами ҳозиражда дарами контейнери май нами банкояй ҳама банкоя литрай ки кришкадор дай бо иш бе кришкай мемонам меистада ҳамиё контейнерои ҳозира нагирифтам мефурамам чандта контейнер боша барои ҳами донагиё худо хоҳад иншоалло кухнем ки ремонт кадаги нестай ҳавас надорум ҳозирашда баъди ки ремонт боша ба ҳамаи чизои нав посудои нав кухнида мегирем насиб када боша.